ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар ноҳияи Рудакӣ қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи повороти Ленинград ва мости 46 микрорайон мешавад. Дар ин ҷо чойхона, роҳ ба сӯи чойхона ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи имрӯзамон дӯстони гиромӣ дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, дар радиостансия. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дар он ҷо масҷид аст, мактаб, садик, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. Посёлок городского типа ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз ман ҳамин бидон мебошад. Шурӯъ мекунем. Тамошобинони гиромӣ, аҳамияти он ки дар як лестничной площадка ҳамагӣ се хона ҳаст ва дари хонаи имрӯзамон аз дигар дарҳо фарқ мекунад. аз сабабе ки соҳиби хона дари хуби расистки часпондагианд, бо маблағи қимат харидаги ҳастанд, бениҳоят сифати хуб аст. ва ин ҷо худи хонаи фурӯшӣ, ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар сеюмо шунаи бинои новостройка. Худи бино аз 5 ошуна иборат мебошад. Техпаспорт дорад, яъне ҳамаи ҳуҷҷатҳош 100% аст. Навбормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра ва дар он ҷо бошад ошхона, дуюм ҳуҷра ва балкон. Як балкони калон қариб 6 метр аст. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад, аз беғарзи телевизор ва подставкаи телевизор. Шурӯъ мекунем. ин ҷо ҳоҷатхонаам маҳсулоташ хуб аст. хона бо барқ ва об албатта ки таъмин мебошад. ин ҷо ҳаммом, термикс ҳаст. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ. чӣ ки гуфтем дӯстони азиз, хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад, аз беғарзи мана ҳамин телевизору, подставкаш, дигар ҳамаи чизҳои хона меистад, медароину зиндагӣ мекунем. ва чӣ ки гуфтем, техпаспорт ҳаст, яъне ҳуҷҷатҳои хона ҳамаашон 100% мебошанд. таъмири хуб дорад. ва дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз, уголок, кухни гарнитур, плита ҳамааш меистад. ва ин ҷо бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. ва дар ин ҷо як балкони калони қариб ки 6 метра мебошад. бениҳоят як балкони дароз аст. нархи хона бошад 310 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона таъмир дорад, бо ҳамаи чизу чораш аз беғарзи телевизор ва подставка фурӯхта мешавад. ду хонага 60 квадрат, медароину зиндагӣ мекунед. хона таъмир дорад ва дар наздикии хона боз қайд мекунем, масҷид, мактаб, садик ҳамааш ҳаст. радиостансия ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Мавҷ. посёлок городского типа мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин навбор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.